Телефони GT 20 Pro наконец-то дар магазини Яфон ҳастай, 5 дона. Касоне ки харидорӣ карданиянд, заказ кунанд. Дар бозор нархи бошад 35 000 рублай ва 5 дона дар магазини Яфон дар наличка ҳастад. Нархш бошад 28 000 рубл. Успеть кунед, заказ кунед, номеро дар рӯи экран воз бошад. Шумо да unboxing карда дар бозии PUBG тест мегирем. Infinix GT 20 Pro оперативка 8, 256 гигабайт память дорад. Телефон чисто барои бозии PUBG бировардагиай. Вози якне коробкаш чисто, хали ранги сандиқ меган, чӣ хали меган? Сундук. Якне чӣ хали мешавад. Ва дар дрени конверткаш бошад чехол, симак барои симкартҳои карданак, чехоли пластмасс, вообще дизайнш бомба. Ва ҷа бошад стекло, стеклои заводской барои зашта экран ва ёш бошад салфетка барои задан документҳои Infinix GT 20 Pro. Ай, телефон нест? Шӯхӣ кардам, телефон дар ини ҷай. Телефони GT 20 Pro расцветкаи кабуд дошт. Ҳозир ира шумо да нишон метем. Телефони GT 20 Pro процессор бошад 8200 Ultimate, до 18, до 16 гигабайт оперативка, 144 гигагерц экранш кор мекарда, 120 не, 144 ба экрани компютерро як ба як кор мекунад. Нигоҳ кунед, кор куниша. Баъд дар настройка бифора нишон метавон. Ҷа бошад экран медроем яркости ва ҷа бошад, нигоҳ кунед, 60 гигагерц, 120 гигагерц бо 144, 144 дар ин ранги ракета кор мекунад. Короче, ин телефон даоз PUBG ро мо скачать кардагем, полный телефонро актив кардагем. Камераи основноиш бошад 108 мегапиксел, фронтальный камера бошад 32 мегапиксел, колонка iPhone боло ва ҷои зарабнакш Type-C, дута симкарта мебарад. Телефон бошад чиш отпечаток палец бошад дар рӯи экран. Ва дига чиша фаҳмон бо дар коробка чи ҳаста? Опа. Ва 45 вата турбо зарядка дорад, якта дига кабел барои заряд мондани телефон. Оригинал. Биё ҳамаша як тараф мекунем озӣ. Биё, анаки бозии PUBG-ра. Ин телефон гум карда, ака телефон нахарда. Биё. Бозии PUBG да медроем, нигоҳ кунед, чанд FPS мебардорад. Касоне ки бозии PUBG да телефон кофтаиста бошанд, ина телефон GT 20 Pro. Ва ҳозир бо як бор дига гуфта мемонам, 5 дона штук мондагиа, заказ кунед. Касоне ки успеть карда, номерои рекламдагӣ нависанд, ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем. Нархаш 28 000 рубла. Ва телефон биё, брат, пештарак биё, чиста хеле нишон буда тарзи даромаданаш, ҳамаша бинехтон. Як не. Ва сразу ҳозир ман шумо настройкаша нишон метавонам. 120 FPS бозии PUBG-ра мебардорад. Опа, рафтем. Нигоҳ кунед. Битва плавно экстра, чим ултра экстра типа ҳам халия, короче. Ниш бошад 90 ай. Да, во ниш бошад 120. Ан да лобби бинед чанд мебардорад. Да лобби бошад 90. Тарзи коркунӣ, опа, нигоҳ кунед. Вообще, ранги ракета кор мекард телефон. Ва адреси мо бошад метро Бутырская, выходи чорум, торговый центр Зелёный. Ва шумо дар телефони GT 20 Pro-ро unboxing карда гузаштем ва шумо дар комментария ҳатман нависед, шумо дар чӣ телефон навбат дигар обзор карда бигзарем. Не ки бисёр комментариҳо ҳамин телефон гуфта будем ки дорен, надорен, чанд сумай, чӣ халия. Мо ин ахир барои шумо обзор карда гузаштем, нархшам гап задем, 5 дона мондагиай. Бо нагем ки тамом кардем, ду барои аввал ҳадда обзорро дида бошӣ, заказ ки намонад айб монед. Саломат, хонобод бошед.